салом дӯстон, рӯзои истироҳатӣ дар топ-5 чемпионатҳои футболи аврупоӣ як қатор бозиҳо баргузор гардиданд. Аз натиҷаи ин рақобатҳо боварӣ дорам, ки шумо хабардор ҳастед. Мо дар канали дигар нақша кардаем, ки ин бозиҳо абзор шавад, шояд баъди анҷоми ҳамаи онҳо. ҳоло охирин хабарҳоро аз сомонаҳои машҳур гирифта мисли ҳамеша ба шумо пешниҳод мекунем. Ин видеоро лайк монда бошед, агар мо сар мекунем. дар ин маврид футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро бисёр бозиҳои топ-5 чемпионатҳо интизор мебошад. дар даври асосии премер-лигаи Англия Манчестер Юнайтед ба меҳмонии Арсенал меравад. Реал Мадридро бошад рақобат бо Атлетик Билбао интизор аст. Аталантаи Беанто ба Турин сафар карда бо Ювентус во мехӯрад. чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид метавонад ба ду лагери муқобил табдил ёбад. онҳое ки тарафдори Карло Анчелоти ҳастанд ва онҳое ки бар муқобили қарорҳои баровардаи ӯ баромаданд. дар дастҳои бузург чунин ҷангҳо зуд мешаванд. дар баъзе аз ҳолатҳо ҳама ин метавонад бо занозамию мушту лағат ба анҷом расад. муноқишаҳои кунунӣ дар Реал Мадрид дар мавриди дифоъгар Начо Фернандес мебошад. ӯ аз соли 2011 то ин ҷониб дар хизмати Реал Мадрид аст. дар ин фурсат фосила Начо 21 ҷоизаро ҳамроҳ бо Реал Мадрид соҳиб гардид. футболбози испанӣ бартариятҳои хоси худро дорад, ки дар замонҳои гуногун сармураббиёни Реал Мадрид онро истифода мекарданд. ӯ футболбози универсалӣ аст, ки дар ҳамаи мавқеъҳои хатти дифоъ метавонад бозӣ кунад. бархе аз футболбозон дар Реал Мадрид аз он розӣ нестанд, ки Анчелоти ба Начо вақти ками бозиро медиҳад. ӯ дар мавсими ҷорӣ танҳо 730 дақиқаи бозӣ дошт. номи футболбозони норозӣ аз сиёсати Карло гуфта намешавад. он на ба Начо, балки ба Антонио Рудигер имконияти бештари бозӣ кардан медиҳад. бархе аз футболбозон дар Реал бар он назар ҳастанд, ки агар имконият ба Начо бештар дода шавад, пас натиҷаҳои Реал дар хатти дифоъ беҳтар мешаванд. гуфтан хеле душвор аст, ки то кадом андоза ҳақ ба ҷониби бозингарони норозии Реал аст. аммо як чиз бояд иброз шавад, ки дар дастҳои Анчелоти ҷангу хархаша набудааст. ӯ дар ҳар ҷое ки кор кардааст, бо ҳамагон мисли дӯсту бародар муносибат кард. ҳар як бозингаре ки таҳти роҳбарии Карло бозӣ кард, аз ӯ розӣ аст. ӯ метавонад дили бозингаронро пайдо кунад. яке аз факторҳои асосии муваффақияти Анчелоти ҳам дар ҳамин аст. дар ҳамаи дастҳо ӯ тавонист бозингаронро ба як оила табдил диҳад. ва аммо дар Реал Мадрид ӯ метавонад идораи утоқи либосивазкуниро аз даст диҳад. Мейсон Маунт метавонад ба дастаи Ливерпул гузарад. ба мерсайдиҳо хуни нав ва ҷавон лозим аст. Маунт метавонад он бозингаре шавад, ки хатти нимҳимояи дастаи Ливерпулро хеле қавӣ гардонад ва яке аз лидерони даста шавад. ин бозингар 24-сола дастпарвари мактаби футболи Челси аст. ӯ яке аз ситораҳои асосии дастаи шаҳри Лондон ба ҳисоб меравад. дар мавсими кунунӣ аз оғоз ӯ чанд мушкилӣ дошт, вале дар рафти мавсим тавонист ба формаи хуби варзишӣ баргардад ва боз натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст. шартномаи кунунии ӯ бо дастаи шаҳри Лондон то тобистони соли 2024 амал мекунад. ливерпул мехоҳад тобистони соли ҷорӣ масъалаи трансфери Маунтро ҷиддӣ гирад ва барои он кӯшишҳои зиёд намояд. нархи футболбози англиз дар ҳамин шабу рӯз 75 миллион гуфта мешавад. агар то тобистони соли равон натиҷаҳои Маунт беҳтар шаванд ва ӯ дар сатҳи баланд бозиро идома диҳад, пас лондониҳо метавонанд ӯро бо нархи гарон ба мерсайдиҳо фиристанд. челси бозингарони зиёд харидорӣ намудааст ва то охири январ метавонанд чанд бозингари дигарро ба Лондон орад. агар бозингарони нав тавонанд дар челси мавқеи худро пайдо кунанд, барои Мейсон метавонад вақти рафтан аз Лондон шавад. роҳбарияти футболи кишвари Арабистони Саудӣ дар пеши худ мақсад гузоштааст, ки Роналду ва Мессиро ба як лига оранд. гап албатта дар бораи чемпионати Арабистони Саудӣ меравад. акнун мақсади асосии хоҷагони арабӣ он аст, ки бояд Месси ҳам ба кишвари арабӣ биёяд. ҳатто директори генералии лигаи футболи кишвари Арабистони Саудӣ инро тасдиқ намуд. Иброҳим Ал-Қосимӣ дар ин маврид чунин ибрози андеша кардааст. ман рости гап айни замон дар бораи омадану наомадани Месси ба ягон дастаи Арабистон хабар надорам, вале як чиз аён аст. мо ҳамеша мехоҳем чемпионати кишвари мо пеш равад ва барои ҳама ҷолиб бошад. аз ин лиҳоз ман тарафдори он ҳастам, ки Мессию Роналдо дар як чемпионат бошанд. фикр дорам шумо дар бораи таваҷҷӯҳи дастаи Ал-Ҳилол ба Месси хабар доред. ин дастаи номдори мамлакати арабӣ мехоҳад пули калонро ба футболбози аргентинӣ диҳад. агар ба Роналдо дастаи Ал-Наср дар як сол 200 миллион диҳад, пас клуби Ал-Ҳилол мехоҳад Мессиро боитарин футболбози олам карда дар як сол ба ӯ 300 миллион бидиҳад.
роналдо дар Ал-Наср аллакай ба голзанӣ оғоз кард. Дар рақобати монанд ба шоу бо ПСЖ ҳамлагари португалӣ дубл кард. ин танҳо бозии рафиқона буд, аммо бозиҳои расмии Криштиану ҳам оғоз мешаванд. имрӯз Криштиану Роналдо метавонад аввалин бозии расмии худро дар ҳайати Ал-Наср доир гардонад. Ал-Наср бар муқобили Ал-Иттифоқ имрӯз яъне 22 январ бозии худро баргузор мекунад ва Роналдо имконияти ширкат дар ин бозиро дорад. бани ӯ барои шикастани телефони мухлиси Эвертон тамом шуд. акнун ин бозингар ба майдони рақобатҳо ворид мешавад. шояд Месси ҳам баъд аз мавсими ҷорӣ андеша карда ба хулоса ояд ки ба ман ҳам футболи аврупоӣ бас аст, меравам сункоркунӣ ба назди дӯсти дерин Криштиану Роналдо. гап аст ки мақсади асосии роҳбарияти футболии Арабистони Саудӣ он аст ки ин кишвар мехоҳад дар солҳои наздик ҷоми ҷаҳонро дар мамлакати худ доир кунад. Томас Тухел забони испанӣ омӯхта истодааст. мақсади ӯ аз омӯзиши ин забон дар он аст ки Тухел мехоҳад дар грандҳои футболӣ кор кунад. гап дар бораи дастаҳои Реал Мадрид ва ё Барселона меравад. ба дастгор дар дастаҳои мисли Боруссия Дормунд, ПСЖ, Челси Томас Тухел корро ғайр аз ин дастаҳо ва баробар ба ин дастаҳо дар дигар клубҳо ҳамчун қадам ба ақиб дониста мешавад. дар баробари дастаҳои Реал ва Барса ҳамчунин имконияти ин мутахассис барои рафтан ба ватанаш ҳам зиёд аст. ӯ метавонад кори худро дар дастаи Бавария идома бидиҳад. мюнхениҳо натиҷаҳои Баварияро дар Лигаи Чемпионҳо мунтазир мешаванд ва баъдан ба хулосае меоянд ки корро бо мутахассиси ҷавон идома диҳанд ва ё ки не. медалҳои нуқра ва баъдан медалҳои тилло ва ҷоми Лигаи Чемпионҳо қадру манзалати Тухелро байни дастаҳои абарқудрати Аврупо зиёд мекунад. на ҳар даста метавонад Тухелро ба кор даъват кунад. тибқи баъзе аз хабарҳо ин мутахассиси олмонӣ корро дар Англия на он қадар хуб меписандад. ҳарчанд ӯ бо дастаи Челсии шаҳри Лондон Лигаи Чемпионҳоро гирифт, ин тақрибаро на он қадар хуб медонад. мегӯяд ки атмосфераи Премер Лигаи Англия ба Тухел писанд наомадааст. бояд донист ки Тухел ба кадом дастае наравад, маоши калонро талаб хоҳад кард. қудрати додани чунин маошҳоро Реал, Барса ва Бавария бар ин дастаҳо доранд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров, ғайб бародарон дар паноҳи Аллоҳ.